дар дораи истиқбол аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар кӯчаи Рустам Амакиеви ноҳияи Фирдавсӣ шаҳри Душанбе як толори муосири варзишӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. иншооти мазкур бо дастгирии соҳибкорони маҳаллӣ бунёд гардида беҳтарин шароитро доро мебошад. баробари ифтитоҳи толори мазкур хурду бузурги ин маҳалла бо шодиву хурсандӣ истиқбол аз ободкориву созандагӣ мекарданд. дар маросими ифтитоҳи иншооти мазкур як қатор мураббиёну варзишгарони муваффақ даъват гардида ба тамрингирандагон рӯҳияи дигар бахшиданд. воқеан ба миён омадани чунин имкониятҳо дар назди биноҳои истиқоматӣ сокинонро хушҳол карда метавонад дар самти солимгардонии насли наврас заминаи мустаҳкам гузорад. чуноне ки мураббиён иброз медоранд, ба миён омадани чунин имкониятҳо мураббиёнро водор месозад ки барои тайёр кардани варзишгарони беҳтарин талош намоянд. чуноне ки дидестен ана шароитҳо нисбат ба гузашта бештар аст. чунин толорҳои варзиши замонавӣ кушода шаванд. ман фикр мекунам ки мо тавонем ки ба воситаи анами варзиш наврасону ҷавононро ҷалб кунем. корҳои ношоиста камтар мешавад. мураббиён бояд кор кунанд бо варзишгарон, ҷавонони болоқадманда тайёр кунанд, омода кунанд варзишгарон ҷавононро ба варзиш. толори варзишии тадшер дар як сатҳи хуб бунёд гардида дӯстдорони варзиш метавонанд дар риштаҳои бокс, гӯштини тарзи озод, карате, муҳорибаҳои омехта, грэплинг ва кикбоксингу гӯштини ҷудо машғул шаванд. ҳамзамон дар ин ҷо дӯстдорони варзиш метавонанд ба обутоби бадан машғул шаванд. баробари ворид шудан ба ин макони солимгардонӣ дар қисмати аввал нахуст таҷҳизоти муосири варзишӣ барои машқи бадан насб гардидааст ки хоҳишмандон метавонанд ба таври васеъ аз он истифода бурда ва солимии хешро бардавом нигоҳ доранд. воқеан бунёдкориву созандагӣ ки имрӯз аз ҷониби ҳукумати мамлакат бо суръати баланд идома дорад, дар ин миён ашхоси ватандӯсту варзишпарвар низ ба корҳои созандагӣ иқдом гирифта барои насли наврас шароит муҳайё мекунанд. чунин толори варзишҳо зиёд шавад, зеро барои мо варзишгарони хеле хуб аст. мо метавонем тамрин кунем. махсусан барои ман ки ман дар риштаи бокс ҳастам, дар бокс тамрин мекунам. барои мо ин гуна толори варзишҳо хеле хуб мешавад, барое ки дар ин ҷо ҳамаи таҷҳизотҳо барои тамринҳо ҳаст. аз мо танҳо меҳнат кардан ва дар мусобиқаҳо иштирок кардан аст. ман то ҳозир дар мусобиқаҳои берун аз ватан иштирок накардам, аммо ман боварӣ дорам ки бо ин гуна толорҳо ва ин гуна имкониятҳо ман метавонам боварӣ дорам ки дар дигар мусобиқаҳои байналмилалӣ берун аз давлат иштирок накунам. ин ҷо мураббиёни бо таҷриба аллакай муаззаф гардиданд ки ба хоҳишмандон тамрин медиҳанд. ин гурӯҳи наврасон дар риштаи таҷмаф машқу тамрин мекунанд ки аз бунёди толори мазкур хеле хушҳоланд. шукр мекунем ки ҳамин толорҳои варзишӣ бисёр шудаистанд, наврасонҳо бисёр машқ кардаистанд, бо зиёдтар шавад, ҳамин хеле соҳибкорҳо бо бисёртар шаванд, ҳамин толорро кушоянд. наврасонро даъват мекунем ки машқ кунанд, ай ҳар хел корҳо даст кашанд, ба варзиш машғул шаванд. вақте ки ҳамин хел толорҳо кушода мешаванд, мо наврасонро даъват мекунем ки ба варзиш машғул шаванд, дар мусобиқаҳои олимпии ҷаҳонӣ иштирок кунанд. таҷҳизотҳои гуногуни варзишӣ ва муҳити хуби ин толор ба ҳар шахс имкон медиҳад ки барои обутоб додани бадани худ талош намояд. ҳар як толор ё майдону дигар иншооти варзишие ки бунёд мегардад, албатта бо ҳадафу ниятҳои нек сохта мешавад.
таъсиси ҳамин гуна толорҳои варзишӣ дар шаҳру ноҳияҳои кишвар барои рушди соҳаи варзиш таъсири бузург расонида садҳо ҷавонону наврасонро аз кирдорҳои ношоям ба роҳи варзишу мардонагӣ овардааст ки ин нуқтаро нафарони рӯзгордида зикр мекунанд. тоҷикистон рӯз то рӯз обод шудааст, то рӯз толори варзишӣ чизои хушту обод шуда рафтааст. Мана мо мусафедон одамои калонсон фақат дуо мекунем ки фақат ҳамино обод шавад, тоҷикистон обод шавад, дар пеши мо ҳамин фарзандои мо парчами тоҷикистонро боло бардоранд. вақте ки ҷавонон бо варзиш машғул мешаванд, саломатишон хушрӯ мешавад. Саломатии наврасон, саломатии ватан ва саломатии ободии ҷомеа, саломатии ҳамаш мешавад. мана боз як толори варзишӣ, мана обод шуд барои фарзандои халқи тоҷик ки машғул шаванд бо спорт. фақат ин барои саломатишон парчами тоҷикистонро боз ҳам болотар бардоранд. чунон ки ҷаноби олӣ мегӯяд тоҷикистон ба пеш, ҳама вақт ба пеш. дар гӯшаи дигари ин толори варзишӣ имконият барои мураббиён фароҳам оварда шудааст ки ба намудҳои якҳарбаи шарқӣ машғул шаванд. шодиву хушҳолии наврасони варзишдӯст имрӯз ҳадду канор надошт. сохтани ҳамхелии толорҳо ба мо хеле фоидаи калон меорад. Чунин наврасон ранги мо метавонанд дар ин толорҳо машқҳои худро карда, тамринҳои худро иҷод дода парчамбардори миллат шаванд. чӣ қадаре ки толорҳо зиёд шаванд, ҳамон қадар ҳам наврасон бисёртар ба варзиш шавқу шараф пайдо мекунанд. тӯли 4 сол мешавад ки ман дар ин риштаи варзиш карате шинки ёкшинкай тамринҳои худамро идома дода хеле натиҷаҳои хубе нишон медиҳам. ман имсол хеле натиҷаҳои зиёде нишон додам. якумин натиҷаам дар ҷумҳурии исломии Эрон буд ки чемпионати Осиё баргузор шуда буд. ман дар он чемпионат ҷои якумро ишғол намудам. ва дуюм дастоварди бузургам дар ҷумҳурии Қазоқистон буд ки ман дар он ҷо ҷои аввалро ишғол карда ҳарифҳои худамро шикаст дода ба сари баланд ба ватан баргаштам. ҳар қадар ки моро дастгирӣ мекунанд, ҳаваси мо ба варзиш хеле бисёртар мешавад ва мо хеле натиҷаҳои хубтар аз ин нишон медиҳем. толори мазкур дорои утоқи либосивазкунӣ ва ҳаммом буда тамрингирандагон метавонанд аз он истифода баранд. дар умум бунёду ба истифода додани чунин толорҳои варзишӣ метавонад самари дилхоҳ биёрад. хурсандиовар аст ки иқдомҳои созандаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро дар самти бунёди инфраструктураи варзишӣ имрӯз ашхоси ватандӯст ва соҳибкорони маҳаллӣ ҳамаҷониба дастгирӣ намуда дар ҳудуди шаҳри Душанбе чандин толору майдонҳои варзиширо сохта ба ихтиёри сокинон гузоштанд. танҳо дар ин миён сокинони пойтахтро зарур аст то аз ин имконият ба таври васеъ истифода бурда солимии хешро нигоҳ доранд. аз ҳама муҳимтар барои кӯдаконе ки хонаҳояшон дар назди ин толор аст бароҳат аст, чаро ки ба роҳҳои дур нарафта дар назди хонаҳояшон тамрин мекунанд. ман хеле хурсандам дар назди хонаи мо толори варзишӣ шек шуда шуд. кӯшиш мекунам, машқ мекунам, мусобиқаҳо дар ҷои аввал мегирам. ҳадафи асосии ман ҷои аввал гирифтан парчами Тоҷикистонро бардоштан аст. акнун мо меоем дар инҷо машқҳои худамонро зиёд мекунем ва дар мусобиқаҳо иштирок мекунем, парчами худамонро баланд мебардорем. вақте ки агар ҳамин толорҳо зиёд шаванд, наврасон зиёд мешаванд ва машқ мекунанд, саломатии худро нигоҳ мекунанд. чуноне ки ба ҳамагон маълум аст, намудҳои гӯштин дар кишвари мо миёни омма маҳбубияти хоса дорад. дар сурати муҳайё шудани чунин толорҳои замонавӣ имкони хоҳишмандон бештар шуда сӯи муваффақият талош мекунанд. ман тӯли 10 солши дар гӯштини ҷудо тамрин мекунам ва дар чандин мусобиқаҳо ва берун аз шаҳр сазовори ҷонҳои намоён гардидам. мо ҷавонон хеле хушҳал ҳастем ки рӯз то рӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон толорҳои варзишӣ зиёд шудааст ва кӯшиш мекунем ки дар ҳамин толорҳо варзиш кунем ва ба мусобиқаҳои байналмилалӣ рохат ёбем.
طول 4 سال میشود که آید به MMA مشق میکنم و چمپیون سه کرته چمپیون ریسپوبلیکا باشم. امروز که میبینید این تالار شده است، نوروزهای زیاد اینجا آمده است. وقتی که هم خیلی تالارها شده میشود و ورزشکاران بسیار میشود، ما نوروزان این گونه شرایط را باید خوب استفاده بریم، باید نامبرداری دولت باید باشیم. дар маҷмӯъ агар таваҷҷӯҳ кунем ба муҳимияти чунин толорҳои варзишӣ аз ҳама ҷиҳат барои тарбияи дурусти насли наврас мусоидат карда ба рушду нумӯи варзиши мамлакат заминаи мустаҳкам мегузорад. бошад ки дар оянда аз ин толор номбардорони меҳан ба вӯя расанд.